Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Шахсиятҳое ки мехоҳанд канали моро дастгирӣ кунанд, силкае ки дар комментария закрепит кардагиай, бидроен регистратсия кунед ва соҳиби 30 сомон бонус мешавед. Силка медроен, номеротона мезанед ва регистратсия мекунед. мавзӯи имрӯзаи мо оиди авфи муҳоҷирон. бисёри нафарҳо ҳамарӯза саволҳо пешниҳод мекарданд ки авфи муҳоҷирон шид ё ин ки не, ва хушбахтона имрӯз ахборот мо дастрас кардем ки дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем, вале мутаассифона дар ин қароре ки оиди авфи муҳоҷиро биромадагиай гуфта шудагӣ нест ки кадом статъяҳо дар авф ворид мешаванд. чунки дар мавзӯи гузашта мо қайд карда будем ки дар ҳоле ки агар авфи муҳоҷирон шава, дар уҷа моддаҳоро яъне ки статъяҳоро ҷудо мекунанд ва мегӯянд ки кадом статъяҳо ворид мешаванд. мисол мегирем, агар шахсиятҳое ки административни правонарушенӣ кардагӣ бошанд, ҳамин гуна шахсиятҳо дар авф ворид мешаванд. ва боз дар як пункти дигар омадагӣ буд ки шахсиятҳое ки ба воситаи судимост депорт шудагиянд, ӯ шахсиятҳо дар авф дохил намешаванд. ин яке аз пунктҳои ҳамун кодекси Федератсияи Россияе ки дар ҳолати авф кардани муҳоҷирон киҳо дохил намешаванд ва киҳо дохил мешаванд. ду вариантша мо дар шумо гуфтем, лекин маълум нест ки ҳамёш ворид мешаванд ё ин ки не. гуфта мешавад ки беш аз 100 000 муҳоҷири тоҷик дар рӯйхати авфи муҳоҷирон қарор гирифтааст. раиси Федератсияи муҳоҷирони Русия ба он даста аз шаҳрвандони Тоҷикистон ки бидуни қарори додгоҳ ихроҷ шуда ва вурудашон ба ин кишвар мамнӯъ буд, иҷозаи вуруд додааст. яъне чӣ хеле ки мо гуфтем, дар инҷа қайд кардагиянд ки бидуни қарори додгоҳ ихроҷ шудагиянд, яъне ки бесуд депортатсия шудагиянд, ана ҳамин шахсиятҳо метавонанд ки вориди Федератсияи Россия шаванд. вале мутаассифона шахсиятҳое ки ба воситаи суд аз Россия ихроҷ шудагиянд дар ин қарори авф дохил намешаванд. ҳамҷаша диққати ҷиддӣ битен, хуб бифаҳмем ки кадомат авф шудагиен ва кадомат не. ва инчунин қайд кардан мумкин аст ки дар пайи ин тағйир танҳо он муҳоҷирони корие ки вурудашон ба Русия аз ҷониби вазорати корҳои дохилӣ мамнӯъ шуда буд, метавонанд ба Русия баргарданд. аммо он хориҷоне ки ба қарори додгоҳи Федератсияи Русия аз ин кишвар ихроҷ шуданд, то поёни муддатзамони таъиншуда дар қарори додгоҳ онҳо аз ҳаққи вуруд ба хоки Федератсияи Россия маҳрум мебошанд. ҳамин тариқ гуфта мешавад беш аз 100 000 шаҳрванди Тоҷикистон метавонад аз ин авфи муҳоҷирон бархурдор шаванд. ва гуфтан мумкин аст ки он даста аз шаҳрвандони Ӯзбекистон низ ки бо қарори додгоҳ ихроҷ шуданд татбиқ намешавад ва бо қарори Федератсияи Россия 158 000 нафар шаҳрвандони Ӯзбекистон ҳам низ авф карда шудагиянд ва шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон боша бештар аз 100 000 нафара дар бар мегиранд ки аллакай авф шуданд. метавонем ба фурудгоҳ бирем, пурсон бишем ки авф шудагӣ ҳастем ё ки не, ва як бори дигар хотиррасон мекунем. касе ки бо тариқи суд ихроҷ шудагиай, ин авф ба ӯ шахсият тааллуқ надорад, ва касе ки бесуд ихроҷ шудагиай, аллакай запрети вай кушода шудагиай, метавонад ки ба Федератсияи Россия сафар кунад. тамошобинони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва дар канали мо обуна шудана фаромӯш накунед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.